ниқобҳои тиббӣ ва либосҳои махсуси муҳофизатӣ барои табибон ки дар гузашта аз хориҷи кишвар ворид карда мешуд, соли равон истеҳсолаш пурра дар корхонаҳои саноатии мамлакат анҷом дода мешавад. Тибқи маълумоти расмӣ дар наздики 20 корхонаи саноатии мамлакат дар як шабонарӯз зиёда аз 160 000 дона ниқоби тиббӣ ва ба миқдори зарурӣ либосҳои махсуси муҳофизатӣ барои табибон истеҳсол карда мешавад. Ин тадбир имкон медиҳад ки талаботи муассисаҳои тандурустӣ ва аҳолӣ бо ниқобҳои тиббию либосҳои махсуси муҳофизатӣ пурра таъмин карда шаванд. Тафсилоти бештари мавзӯъ дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. истеҳсоли молҳои ивазкунандаи воридот ба хотири таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ аст. ҳадафи мол истеҳсолкунандагон ҳам дар Тоҷикистон коҳиши воридот ва афзоиши маҳсулоти ватанӣ бо истифодаи таҷрибаи кишварҳои пешрафта. Ниқоб ва либосҳои махсуси тиббӣ ки дар гузашта аз хориҷи мамлакат ворид карда мешуд, акнун дар корхонаҳои саноатии мамлакат бо сифати баланд истеҳсол карда мешаванд. Айни замон наздики 20 корхонаи саноати сабуки мамлакат дар ин самт ба натиҷаҳои назаррас ноил мегарданд. Коргарони корхонаи дӯзандагии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ёқут 2000 имрӯзҳо дар баробари духти сару либоси ягонаи корию мактабӣ истеҳсоли ниқобҳои тиббӣ ва хилъатҳои муҳофизатиро ҳам ба роҳ мондаанд. Дар ҳоли ҳозир аз шумораи умумии кормандон наздики 200 нафар ба духти ниқобҳои тиббӣ ва либосҳои махсуси муҳофизатӣ барои табибон машғуланд. Дар ин корхона дар як рӯз 3000 дона ниқоби тиббӣ ва ба миқдори зарурӣ либосҳои муҳофизатӣ барои табибон истеҳсол карда мешавад. мо бо фармоиши вазорати тандурустӣ ба духтани сару либоси махсуси тиббӣ, боз ба духтани ниқобҳои тиббӣ машғул ҳастем. Мо метавонем бо сифати баланд анамин чи сару либоси тиббӣ, чи ниқоб, чи амин фармоише ки аз вазорати тандурустӣ ба мо шудааст, бо сифати аъло духта ба истифода диҳем. дар филиали корхонаи дӯзандагии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ёқут 2000 дар шаҳри Ваҳдат низ духти ниқобҳои тиббӣ ва либосҳои муҳофизатӣ барои табибон ба роҳ монда шудааст. иқтидори ин коргоҳ дар як рӯз 2500 дона ниқоби тиббӣ ва 500 маҷмӯи либоси махсуси муҳофизатӣ барои табибон буда, сифати маҳсулот ба стандартҳои замони имрӯз ҷавобгӯ мебошад. мо занону духтарон дар инҷо ба духтани ниқобҳои махсус ва либосҳои махсус барои табибон машғул ҳастем. сифати маҳсулоти мо баланд аст. дар оянда кӯшиш мекунем ки истеҳсолот зиёд гардад. дар маҷмӯъ дар ду корхонаи дӯзандагии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ёқут 2000 дар як рӯз зиёда аз 5000 дона ниқоби тиббӣ истеҳсол карда мешавад. Ба таъкиди мутахассисон, ниқобҳое ки имрӯз дар корхонаҳои Тоҷикистон истеҳсол карда мешавад, аз ниқобҳои воридотӣ ба куллӣ фарқ мекунад. Фарқият ҳамин аст ки ниқобҳои тиббӣ дар корхонаҳои Тоҷикистон истеҳсолшуда муҳлати истифодааш бештар буда, аз матои пахтагин тайёр карда мешавад. ин омил метавонад қобилияти муҳофизатии ниқобҳоро бештар намояд. Абдуваҳоби Абдусаттор, Баҳодури Қурбон, Баҳодури Ҳасанзода, Ахбор.